Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарон, хоҳарон, апаҳон, ҳамаи шуморо ба ин рӯзи беҳтарин, ба ин рӯзи иди алфитр муборакбод мегӯм. Баъд кадоме қатъи мо кор кардастан груза перевоз бор мебарем. Шумоям ба ин рӯзи иди алфитр муборакбод мегӯм. Баъд ягон камбутӣ боша узи зиёд. Ба эҳтиром, раҳмат, Истра, Тоҷикистон ба пеш. Салому алейкум бародаро, груза перевозчик ина Москва, Душанбе, амонат бе хиёнат. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Кадоме бор равон карданаи Москва, Московская област ба Тоҷикистон, ина номерои Раҳмат Истра занг занед. То Душанбера 49 рубл, ба районот 60 рубл, аз хона ба хона 60 рубл. Илтимос бародаро, дар Душанбе вақте ки тақсим кунӣ сумка, да як хел сумка кодаш мекана. Сумкаҳои дигар каса нагирая, ки случайно перепутат каре, амонати дигар каса хиёнат накуне, сумкаҳоро накушояд. Ба эҳтиром, раҳмат, Истра, Тоҷикистон ба пеш.